дастаи футболи файзканди ноҳияи восе ба мушкилоти молӣ дучор шудааст. ин даста дар ду бозии ахир бо ғайби 6 бозикуни калидии худ ба майдон баромад. дар натиҷа файзканд аз дастаҳои Истиқлол ва Кӯктош шикаст хӯрд. ба гуфтаи масъулини даста, бозингарон бо далели таъхир дар пардохти маош натавонистанд дар тамрин ширкат кунанд. аз сабаби маош нагирифтани бачаҳо камтар душворӣ шуду, оно дар тамрини пеш аз боз иштирок накарданд. мегӯянд ки камтар мушкилот ҳал шудааст. то ҳал шудани мушкилот хеле азоб кашидан бачаҳо. тамрин аст, бояд дар тамрин иштирок кунанд, на вобаста аз вазъияти молиявӣ. ҳукумати восе барои муқобила бо буҳрони молӣ 1 млн 300 000 сомонӣ барои ду дастаи футбол ихтисос дод. 850 000 сомонӣ ба дастаи Файзканд дода шуд. боқимонда маблағ ба дастаи Ҳулбук дода шуд. 850 000 сомонӣ мо ҳамин Файзканда ҷудо кардем. ай аввали сол гуфтем ки биё мухта мисол ҳамин моҳ ба моҳ метем, лекин ма ай соли 2022 200 000 қарз дорам, ма иҷа қарз гирифтам, хел мо дига хайна шумо хутон бигед 850 000 сомонӣ ин пул барои лигаи оли ин пул ҳеҷ чиз намераса, мо медонем, лекин хай мора қувватмон тавоноимон ҳамин қадар мераса. 850 000 сомониро аллакай вай гирифтагӣ ай. дастаи Файзканди ноҳияи восе чанд сол аст ки дар лигаи олӣ бозӣ мекунад. пеш аз ин дастаи Ҳулбук дар лигаи олӣ буд, аммо ин даста пас аз буҳрони молӣ аз лигаи олӣ хориҷ шуд. чанд моҳи пеш раиси ноҳия Имом Хатиберо раҳбари дастаи Ҳулбук таъин кард. ҳоло ин даста дар лигаи аввал дар радди аввал қарор дорад. раҳбарияти дастаи Ҳулбук мегӯяд ки қасд доранд ба лигаи олӣ бароянд. Ҳулбук иншоалло ҳам соҳибкоро дастгирӣ кардаистан, ҳукуматам то ҳамин замона дастгирӣ карда истодааст. мо иншоалло ваъда метем ки омада чизе гуфтагисам мёрем анҷа кашодисам. раиси ноҳияи восе аз масъулини Файзканд интиқоди шадид кард. ӯ гуфт ки бештари бозингарони ин даста хориҷӣ ҳастанд. мо ҳам мардака гуфтем амра вақте ки зуруд намераса барои чӣ ту 4 легионер мегирӣ. дастаи Файзканд соли 2018 дар ҷамоати рӯдаки восе таъсис ёфт. акнун умдатан дар шаҳри Душанбе мустақар аст. дар ҳукумати маҳаллӣ гуфтанд ки ба соҳибкорон машварат кардаанд то Файзкандро кӯмак кунанд. ҳоло дастаи Файзканд дар раддаи панҷуми ҷадвали бозиҳои лигаи олӣ қарор дорад. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи восе.